Mercedes S-Class 2004 кузов. Соли барориши мошин 2010. Объёми мотор D турбо. Газ дорад ка мошин? Мошин газ надорад, бензини холияй. Мошин ҳуҷҷати солона, утилизатсия, ҳамаи документош қоидавияй. ҳолати атрофи мошин, ҳолати баллонои мошин, ҳолати қафои мошин. ҳозир атрофи мошина нишон медиҳем. ина ҳолати атрофи мошин маромад. ҳолати салони пеши мошин, коробка автомат, мултирул ва климат контрол. рӯзбои пеш нишон медиҳем. мошин задагӣ, пусидагӣ, варид надорад. маслаи мошин навадиш кардагиай, 4 баллон дар ҳолати хуб. номерои телефонтон чанд ака? 987 91 03 43. рақамҳои диём 4 96 928. нархи мошин 130 000 барои харидорои аниқ бо муомила дорад. маромад алоқа кунед. пули нақд катӣ.